мухлисони ютуб барои шумо гуфтанем ки бародарони азиз шумо бисёр савол метавонед ки ютуб читор метавонанд ки ин қадар видео мекунед ин қадар хитона нишон метавонед аз ҳам асосиш ҳама чизи хуб шумо ба шумо гуфтанем ки бародарони азиз ютуб чӣ метавонад ютуб Samsung Galaxy S9 да пиши 50 или 80 а так да подожди 87 пиши там 87 бародарони азиз чӣ хеле ки гуфтем дар канали YouTube дар худофизистам 87 дар як моҳ 87 000 кор мекунам бо блогерҳое ҳастанд ки дар як моҳ 3-4 ҳазор доллар зиёд кор мекунам боз дига бай ман 87 000 шуд инам мегӯям чӣ кор мекунам ҳозир ман телефонам мегирам баъд шумо мефаҳмед ки YouTube чӣ кор кардан мумкин аст ман ин телефон ҳозир мехарам баъд харидамаш чӣ кас съёмка мекунам чӣ кас сурат мегирам барои YouTube истифода мебарам ман бисёр телефонҳоро гирифтам вақте ки кисаи худам буҷети худам буд чанд ҳамон телефон харидам то примерно 12 000 то 15 000 анаки YouTube ки ба пеш рафт албатта самый лучший телефон последний модель чизе ки биромад ман барои худам дариқ намедорам ба хотире ки гуфти гапҳо пули меҳнат кардия бо дарши меҳнат мекунем чизе ки бародарон гуфтан самый лучший S9 ҳамин қае ки S9 плюс ҳамқа фарқ дорад ки памяти зиёдтара ка качествоаш яхеда одинаково да качество качество одинаково только память бошад и батарейка мощность неважно двойной камера а почему двойной а зачем оно второго размытие заднего фона и когда приближение делаете это автоматически снимается или сам будешь ручной можно делать ручной делать автоматически нет сложи дуюм камераш барои он дар кор аст ки пушти шумо дар аксессуар боша хоҳед ки натоба дуюм камераш хати мекунад пуштон маҳкам мешавад ман бародарони азиз интизор шавем видеои нави мо бо Samsung S9 Plus так что хеле сурат мегиядза саломат бошед бародарони азиз мо дар қисми форми бигзарем ла снимат кунем тема